салом мегӯем ба шумо мухлисон ва тамошобинони азиз. Нашри навбати барномаи алифбои роҳ аст аз телевизиони Баҳористон. манзури шумо бинандагони гиромӣ, тавре ки огаҳед, барномаи мо аз 4 шарт иборат аст ва дар ҳар шарти барнома мо кӯшиш менамоем ки ҳам шумо мухлисон ва ҳам дӯстони хурдакакро бо қоидаҳои ҳаракат дар роҳ шинос намоем. ва ҳар дастае ки хубтару бехато шартҳои барномаро иҷро мекунад, ғолиб дониста мешавад. хуб, биёед аввал бо дастаҳо шинос мешавем ва мегузарем ба иҷрои шарти аввали барнома. ман Алиева Сумайя, хонандаи синфи 4-ум, сардори дастаи чароғак мебошам. офарин, марҳамат шумо. ман Абдулхайрова Сумайя, хонандаи синфи 4 мебошам. бениҳоят хуб. шумо? ман Ворисова Робия, хонандаи синфи 4 мебошам. ман Туаев Муҳаммад мебошам, хонандаи синфи 2А. офарин, бениҳоят хуб. бо дастаи чароғак шинос шудем ва мегузарем ба дастаи дигар. ман Каримова Муниса, хонандаи синфи 4-ум, сардори дастаи роҳгузар мебошам. офарин, марҳамат шумо. ман Ғаюрова Бибиёша, хонандаи 2А мебошам. марҳамат шумо. ман Сайзода Ҳусния, хонандаи синфи 2А мебошам. ман Шарипов Ғолӣ, хонандаи синфи 2А мебошам. бениҳоят хуб. хуб, мо бо иштирокчиён шинос шудем ва мегузарем ба иҷрои шарти аввали барнома. шарти аввали барнома чунин аст. дар рӯи ин миз расми аломатҳои роҳ гузошта шудааст. вале бояд бигӯям ки ҳар як аломат ба 3 қисм тақсим шудааст. дар маҷмӯъ дар ин ҷо расми 4 аломат аст, 2 барои як гурӯҳ ва 2 дигар барои гурӯҳи дуюм. супориш чунин аст. бояд як нафар аз иштирокчиён бо самакат аз он кунҷи саҳна ба назди миз омада аломатҳои роҳро гирифта ба назди дигар иштирокчиён барад. дигар иштирокчиёнро зарур аст ки аз он пораҳо аломатҳои роҳро ҳосил кунанд. шарти барнома ба шумо фаҳмост? бале! ин тавр ки бошад, аз дастаи чароғак шурӯъ мекунем. марҳамат, аз дастаи чароғак як нафар ба назди самакат равед ва дигар иштирокчиён шумо ба назди тахтача. Сумайя, омода ҳастед? ин тавр ки бошад, бо ҳисоби 3 шурӯъ мекунем. 1 2 3 рафтем. хуб, бо диққат бошед. хуб, Сумайя, вақт рафта истодааст. бинандагони азиз, тавре ки дида истодаед, иштирокчиён кӯшиш карда истоданд ки то ин шарти барномаро зудтар ва бехато иҷро кунем. дар охир мебинем ки кадом даста ғолиб мегардад. ва қисмати охири аломат низ ба назди иштирокчиён омода расид. тамошобинони гиромӣ, ин шарти барномаро аз дастаи чароғак Сумайя тавонист дар муддати 2 дақиқаву 10 сония иҷро намояд.
خب میرویم میبینیم که دیگر اشتراکچیان کدام علامت‌ها را حاصل کردند. مرحمت سمیه گذاشته در جای خود شنید. کنی دسته چراغک میگفتید که شما کدام علامت‌ها را حاصل کردید؟ ما دو علامت را حاصل کردیم. علامت یکم حرکت به سمت راست نام دارد. علامت دوم باشد علامت بیمارخانه است. در هر جایی که بیمارخانه است این علامت گذاشته می شود. آفرین، به نهایت خوب. مرحمت گذاشته در جای خود شنید. خب بینندگان عزیز، طوری که شاهد گردیدید دسته چراغک این شرط برنامه را در مدت 2 دقیقه و 10 ثانیه اجرا نمودند و 2 علامت را حاصل کردند و توانستند که درست شرح دهند و میگذاریم به دسته راهگذر. خب دسته راهگذر یک نفر به نزد سمکت روید و دیگر اشتراکچیان شما به نزد تختچه آماده شوید. خالد آماده هستید؟ این طور که باشد با حساب من شروع میکنیم. 1 2 3 رفتیم. аллакай қисми аввали аломат ба назди иштирокчиён омода расид. холид зудтар бошед, вақт рафта истодааст. агар хоҳед ки дастаатон ғолиб гардад, пас зиракиро аз даст намедиҳем. дигар иштирокчиён шумо низ кӯшиш намоед то аломатҳоро дуруст ба ҳамдигар пайваст кунед. ва қисмати охири аломат низ ба назди иштирокчиён омада расид. бениҳоят хуб, офарин. холид марҳамат гузашта дар ҷои худ шинед. хуб бинандагони азиз, аз дастаи роҳгузар холид ин шарти барномаро дар муддати 2 дақиқа ва 5 сония иҷро намуд ва биёд меравем мебинем ки дигар иштирокчиён кадом аломатҳои роҳро ҳосил карданд. кани дастаи роҳгузар, ба мо мегуфтед ки шумо кадом аломатҳои роҳро ҳосил кардед? علامت یکم باشد در آمدن من است نام دارد. در هر جایی که در آمدن ماشین های بیگانه من است این علامت گذاشته می شود. علامت دوم باشد گذرگاه زیر زمینی است. در هر جایی که گذرگاه زیر زمینی است این علامت دیده می شود. آفرین بچه ها، مرحمت گذاشته در جای خود شنید. تماشابینان گرامی، دسته راهگذر این شرطی برنامه رو در مدت 2 دقیقه و 5 ثانیه اجرا نمودند و توانستند 2 علامت را حاصل کنند و درباره آنها به ما درست شرح دهند. بینندگان گرامی، بار دیگر یادآور می‌شوم که این شرط برنامه را دسته چراغک در مدت 2 دقیقه و 10 ثانیه و دسته راهگذر در مدت 2 دقیقه و 5 ثانیه اجرا نمودند. از این رو به دسته راهگذر 5 خال و به دسته چراغک باشد 4 خال سپرده می شود. احسن به هر دو دسته. میگذاریم به شرط دوم برنامه. بچه ها آماده هستید شرط دوم برنامه را آغاز کنیم؟ این طور که باشد با دقت باشید. طوری که میبینید در دست من رسم است. در این رسم قاعده های حرکت در راه تصویر شده است.
бояд дастаи аввал қатори аввали ин расмро ба мо шарт диҳад ва дастаи дуюм бошад қатори дуюмро. Шарт ба шумо фаҳмост? хуб, аз дастаи чароғак як нафар ба назди ман биёед. сумоя, дар расми аввал чӣ тасвир шудааст? дар расми аввал як духтараку як писарак бо самакат аз роҳи мошингар гузашта истодаанд. оё ин амали онҳо дуруст аст ё нодуруст? дуруст мебошад, барои чӣ? зеро онҳо аз роҳи пиёдагар гузашта истодаанд. офарин. хуб, расми дуюм? дар расми дуюм як писарак аз роҳи мошингар гузашта истодааст. ин амали он дуруст мебошад. барои чӣ? барои он ки он дар ранги сабзи чароғак рафта истодааст. бояд мо роҳро дар кадом ранги чароғак убур кунем? мо бояд роҳро дар ранги сабзи чароғак гузарем. офарин. хуб, расми сеюм? дар расми сеюм як духтараку як писарак аз роҳи мошингар гузашта истодаанд. ин амали онҳо нодуруст мебошад. барои чӣ ин амали онҳо нодуруст аст? барои он ки онҳо дар ранги сурхи чароғак аз роҳи мошингар гузашта истодаанд. офарин. ва расми охирин, яъне расми чорум? дар расми чорум як писараку як духтар дар миёни роҳ истодаанд. оё ин амали онҳо дуруст аст? бале, ин амали онҳо дуруст мебошад. зеро мо бояд то миёни роҳ биёем, баъд аз он ҷо ба тарафи рост нигоҳ карда бинем агар мошин набошад ба роҳамон идома медиҳем. офарин, бениҳоят хуб. марҳамат, гузашта дар ҷои худ чинед. хуб, бинандагони азиз, тавре ки шоҳид гардидед, аз дастаи чароғак Марьям тавонист қатори аввали расмро ба мо шарт диҳад ва мегузарем ба дастаи роҳгузар. аз дастаи роҳгузар марҳамат як нафар иштирокчӣ ба назди мо биёед. холид, метавонед ба мо шарт диҳед ки дар расми аввал чӣ тасвир шудааст? дар расми аввал як духтараку як писарак тасвир шудааст ки онҳо аз роҳи нодуруст гузашта истодаанд ва ин амали аз ҷои нодуруст гузашта истодаанд. ин амали онҳо нодуруст аст, чунки онҳо бояд аз роҳи пиёдагард мегузаштанд. офарин ба шумо. хуб, расми дуюм? дар расми дуюм як духтараку як писарак тасвир ёфтааст ки бо аз роҳи зеризаминӣ гузашта истодаанд ва ин амали онҳо дуруст аст. офарин, бениҳоят хуб. расми сеюм? дар расми сеюм як духтараку як писарак бо канори роҳ мераванд ва ин амали онҳо дуруст аст. расми чорум? дар расми чорум як духтараку як писарак тасвир шудааст ки онҳо дар роҳи мошингар бозӣ карда истодаанд ва ин амали онҳо нодуруст аст. барои чӣ? чунки барои бозиҳо майдончаҳои варзишӣ сохта шудаанд. яъне ин амали онҳо нодуруст аст. хатарнок аст, ин так? бале. аҳсан ба шумо. марҳамат, гузашта дар ҷои худ чинед. хуб, бинандагони гиромӣ, тавре ки шумо шоҳид гардидед, дар шарти дуюми барнома ҳар ду даста фаъол буданд ва ҳар ду даста тавонистанд ки қоидаҳои ҳаракати роҳро ба мо дуруст шарт диҳанд. аз ин роҳ ҳам ба дастаи чароғак ва ҳам ба дастаи роҳгузар 5 холи супорда мешавад. аҳсан ба ҳар ду даста. хуб, расидем ба шарти сеюми барнома. шарти сеюми барнома чунин аст. ман ба ҳар ду даста 10 савол пешниҳод менамоям ва дастае ки зудтар ва бехато ба саволҳои ман ҷавоб мегӯяд, соҳиби як хол мегардад. ба як савол як хол ба шумо супорида мешавад. дар ин ҷо 10 савол аст. агар шумо ба 10 савол ҷавоб гардонед, яъне соҳиби 10 хол мегардед. омода ҳастед ки ба саволҳои ман ҷавоб гӯед? бале. ин тавр ки бошад, саволи аввалро мехонам. хуб, бодиққат бошед. агар дар чораҳа ҳам чароғаки раҳнамо бошаду ҳам назоратчии ҳаракат, ба кадоме аз инҳо бояд мо итоат кунем? хуб, аввалин шуда дастаи чароғак даст бардошт. бояд ба ҳар дуи онҳо итоат кунем. ҷавоби шумо нодуруст аст.
дастаи роҳгузар ягон ҷавоб доред ба ин савол? марҳамат. мо бояд ба назоратчии роҳ итоат кунем. вақте назоратчӣ дар роҳ аст, ин маънои онро дорад ки ё чароғаки роҳнамо вайрон шудааст, ё ягон ҳодисаи дигар рух додааст. дар акси ҳол танзимгари роҳ дар он ҷо намебуд. офарин ба шумо, ҷавоби шумо дуруст аст. хуб, саволи дуюм. дар нақлиёти ҷамъиятӣ мусофир бояд чӣ гуна рафтор кунад? аввалин шуда дастаи роҳгузар, марҳамат. бояд мо дар даруни нақлиёти мусофиркаш гап назанем, бояд дигар суҳбат накунем ва бо телефон баланд гап назанем. бояд бо ронанда суҳбат накунем. вақте шахси калонсол даромад, ба ӯ ҷой диҳем. офарин. хуб, саволи сеюм. писарак ё духтараки 10 сола метавонад дар кӯчаҳои калон дучарха саворӣ кунад? марҳамат, дастаи чароғак. наметавонад. барои чӣ? барои он ки аз синни 14 солагӣ дучархасаворӣ иҷозат дода шудааст. яъне дар кӯчаҳои калон аз синни 14 сола метавонем дучархасаворӣ кунем. Бале. агар ки хоҳиши зиёди дучархасаворӣ дошта бошед, метавонед дар майдончаҳои варзишӣ ба дучархасаворӣ машғул шавед. хуб, саволи чорум. номи шахсе ки дар мошин нишастааст, аммо ронанда нест, ӯ чӣ ном дорад? марҳамат, дастаи роҳгузар. шахсе ки дар мошин нишастааст вале ронандагӣ намекунад, номи он мусофир аст. офарин ба шумо. хуб, саволи панҷум. нақлиёти ҷамъиятии мусофиркашро дар куҷо интизор шудан мумкин? марҳамат, шумо дастаи чароғак. дар истгоҳ мунтазир шудан мумкин. хуб, саволи шашум. чаро дар наздикии роҳ бозӣ кардан мумкин нест? хуб, марҳамат, дастаи роҳгузар. зеро ин кор хеле хатарнок аст. метавонем ба садаму дучор шавем. офарин. хуб, саволи ҳафтум. намудҳои нақлиёти ҷамъиятиро номбар кунед. аввалин шуда дастаи чароғак даст бардошт, марҳамат. автобус, троллейбус, трамвай, микроавтобус инҳо нақлиёти ҷамъиятӣ мебошанд. офарин. саволи ҳаштум. мо бояд аз роҳ гузарем, вале дар канори роҳ мошине истодааст. чӣ бояд кард? марҳамат, дастаи роҳгузар. бояд интизор шавем то ин ки мошин гузарад. бояд аз роҳ гузарем. офарин ба шумо. саволи нуҳум. бо диққат бошед. ба кадом намуди нақлиёт дар ранги сурх ҳаракат кардан иҷозат дода шудааст? хуб, аввалин шуда дастаи роҳгузар, марҳамат, шумо. ба мошини ёрии таъҷилӣ, сӯхторхомӯшкунак, милитсия иҷозат дода шудааст ки ба ранги сурх гузаранд. офарин. хуб, саволи даҳум, яъне саволи охирум. мо велосипедронем ва бояд аз роҳ гузарем. ин амалро чӣ тавр бояд иҷро кард? марҳамат, дастаи чароғак. ҳангоми аз роҳ гузаштан шахси велосипедрон бояд аввал аз дучарха фарояд, баъд дучархаро ба даст дошта аз роҳ гузарад. офарин. хуб, бинандагони азиз, дар шарти сеюми барнома ба дастаи чароғак 4 хол супорида мешавад, зеро онҳо ҳамагӣ ба 4 саволи мо ҷавоби дуруст гардониданд. ва ба дастаи роҳгузар бошад 6 хол супорида мешавад, зеро онҳо ба 6 саволи мо тавонистанд ҷавоби дуруст гардонанд. хуб, бинандагони азиз, баъд аз анҷом ёфтани 3 шарти барнома натиҷа чунин аст. яъне дастаи чароғак соҳиби 13 хол гардиданд ва дастаи роҳгузар бошад соҳиби 16 хол. яъне ғолибият дар ин барнома насиби дастаи роҳгузар гардид. аҳсан ба дастаи роҳгузар. хуб, дастаи чароғак, шумо роҳ афтода нашавед, зеро барномаҳои мо идома доранд. шумо метавонед дар барномаи минбаъдаи мо омода иштирок кунед ва сазовори ҷои аввал гардед. хуб, бинандагони азиз, инҷо барномаи навбатии алифбои роҳ ба анҷом мерасад. барномаҳои дигари телевизиони Баҳористон то ҳанӯз идома доранд. хайр, худ ва наздиконатонро эҳтиёт намоед. хайр.